ассалому алайкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубони ман. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастед. Шукронаи Аллоҳ ки мо ҳам хубем, тансиятем. Хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, иҷа чӣ харе ки мебинед, имрӯза влога боз ҳам аз саҳар сар кардем. иҷа барои бачаҷоно камтар ширбиринҷ тайёр кардам. аллакай ширбиринҷи ма тайёр шиду бардошта додам. бачаҷоно хӯрдан гирифтаанд. боз аз қафои хӯроки обед чидам духтаро. иҷа чӣ хеле ки мебинед камтар мастова тайёр кардам. зирбакоша ҳамаша тайёр кардаму тамад андохтам, обша андохтам. ана мехе камтар бринҷа шушта андохтам. ман мехоҳам ки мастоваи ма чӣ набоша, ғавси бад набоша, барои чӣ ки вақте ки пухта шир ҷӯшида шид мемониша, баъд беста хина кишид ғавс мешава. намехе дӯстони азиз, дар иҷа чӣ хеле ки мебинед, баъди кори бори хонаро тамом кардан, кӯдакора сер кардем, обед чид. баъди обед бигем ки мо беру биромадем, хела гаштем, детски площадка рафтем, ха бозӣ кардан. ака духтароми кори ҳаррӯзаи мо ҳами хелай. чӣ хеле ки шумо диден дар навор камтар магазини Элдора дорам, ман видео кардам. чимон тифалмон сӯхтак, тифал худаш кор мекунад, дасташ бигем ки ҷои пластмассакаш об шид. духтаро рафтам чӣ кардам, анин палисос мегум, тифалора дидам, ай ҳама як тифали арзонша гирифтам, бигем харидам. намехе дӯстони азиз, шарт нест ки қиматша бигирем, барои чӣ ки ҳама арзоншам гирифта будем. хела чанд моҳ бурдак худаш насӯхтаи, фақат ки ҳамн чӣ хеле ки гуфтам, дасташ об шуда ҷои пластмассакаш. барои ҳамун чӣ накардам, дига истифода набурдем. намехе духтаро, ин инҷа чӣ хеле ки мебинед, аллакай мудда бегаҳ шид. мо хона омадем, борон зад, иста буд дар беру. чӣ хеле ки уна камтар айтриза маълумай, борон зад иста буд. инами тифали инами хеле гирифтем духтаро, ай ҳама арзонша, хабо қиматоша ки бо 2000, 3000, 4000 мехе ки қиматоша нагирифтам духтаро. намехе дӯстони азиз, ҳамирам хела мебара, агаре чӣ куниша эҳтиёт кунӣ, хака эҳтиётам намедонам чӣ хеле эҳтиёт мекунем, лекин дасташ об шид ҷои пластмассакаш. ай мо намехе дӯстони азиз, баъди вай мудда аллакай шом шида буд, камтари дига соус тайёр кардам духтаро. чӣ хеле ки мебинед, намехе гӯшта, пиёза, картошкаро намехе сирх кардам, тамад ҳамроҳ кардам, камтарига ха намакша соус кардам, об рехтам. намехе ғавсака ки хушрӯяк беҳад маззаш бамазза шид. кӯдако картошкаро ки нағз мебинанд, хай карад, ман обдора кардам. хӯроки шӯмо ба ҳамин тайёр шид. дӯстони азиз, раҳмат ки дастгирӣ кардестин духтаро. ҳамахи дастгирӣ кардан гирем. раҳмат барои дастгириётон, барои комментариҳои хубтон. ҳатман фикротонро нависен. касе дастгирӣ мекунад, мо ҳам дастгирӣ мекунем духтаро. иҷа дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, рӯзи дигар мо боз ҳам бачаҷонро макдонис овардем. то охири видео бо ман бошед дӯстони азиз. ма дар ҳамин ҷо видеоро ба анҷом мерасонам. то видеоҳои оянда дар паноҳи Худои меҳрубон бошед. Джамку хали боз что-то, теска. Вот сюда буду делать. У меня вот такой солдатик. Капюшоне мама. Вкусно.